салом ба ҳама, хушомадед ҳамаи шумо ба канали Фирӯзас влог. Имрӯза влогро дӯстони азиз оғоз мекунем бо тамошои шаҳри Италия, Рим. Дӯстони азиз, чӣ тавре ки мебинед, саросари ҷаҳон бо ман хеле ҳам шавқовар гузашта истодааст. Як моҳ пеш дар давлати Швейтсария будем, ана ҳоло бошад дар Рим, Италия қарор дорем. Дӯстони азиз, Италия яке аз давлатҳои яъне ки сайёҳӣ ба ҳисоб меравад. Дӯстони азиз, мо дар инҷо бо дӯстони худ омадем то ин ки аз дидани шаҳр ҳаловат барем. Ҳамин ки мо дар инҷо омадем, дӯстони азиз, мо пешакӣ гостиницаро яъне меҳмонхонаро букт, яъне ки гирифтагӣ будем, омадем ва хостем ки чизҳои худро дар меҳмонхона гузорему ва баъдан биравем ягончи бихӯрем. Дӯстони азиз, аз он сабабе ки мо дер расида омадем ба Рим, мо завтрак накардагӣ будем, як бора абед кардем ва баъдан ба тамошои шаҳр баромадем. Дӯстони азиз, чӣ тавре ки мебинед, ҳаво дар инҷо гарм аст, вале на ҳамчун Тоҷикистон. ҳаво гарм аст, вале шумо метавонед дар инҷо озодона нафас кашед, ҳамчун ҳаво буғ нест ва дар раванди тамошои мо дар инҷо боришот ҳам гузашт. Дӯстони азиз, ҳаво абрнок ҳам буд, гарм ҳам шуд, вале дар ҳамин вақтҳои нисфирӯзӣ абедӣ шумо озодона метавонед ба кӯча бароед. Дӯстони азиз, дар инҷо бисёр ҳам сайёҳон қарор доранд. Аз тамоми дунё сайёҳон меоянд ва бисёр ҷойҳое ки таърихӣ доранд, аз ҳамин сабаб ҳам сайёҳон дар инҷо зиёд ҳастанд. Ба ман хело ҳам шавқовар ҳаст, вале ягон нафар дар комментария ба ман савол намедиҳад ки барои чӣ ман зуд сафарҳо дорам, яъне ки сафарҳо ба Аврупо. Намепурсанд ки аз кадом сабаб, бо чӣ сабаб ва чӣ тарз ман ба дигар давлатҳо сафар мекунам. Аз он шод мебудам ки вақте ки маро мепурсанд ва ман ба онҳо посух бидиҳам. Дӯстони азиз, умедворам ки дар комментарияҳо саволҳои беҳтарин медиҳанд оиди анавин сафарҳои ман, корам, оиди яъне ки ҳамин кору фаъолият ва сафари ман дар шаҳри Италия ва ғайраҳо.
дӯстони азиз, ҳар як инсон дар ин дунё орзуҳои худашро дорад ва барои амалӣ гаштани орзуҳои худ барои дар зиндагӣ бояд талош варзид ва фақат бояд мубориза бурд то ба орзуҳои худ бирасад. Дӯстони азиз, обуначиҳои ман мехостам ки барои шумо як савол бидиҳам. Оё шумо дар ҳамин зиндагӣ чӣ орзуҳо доштед ва ба кадом орзуҳоятон расидед ва ба кадоми онҳо шумо нарасидед? Аз зиндагии худ розӣ ҳастед, ризо ҳастед ва чӣ нақшаҳо доред дар ҳаёти худ, дар куҷо зиндагӣ мекунед? Ман мехостам бо ҳар яки шумо шинос шавам. Дӯстони азиз, мехостам оиди худам ба шумо нақл кунам ва ман бисёр ҳам боварии комил дорам ки дӯстони азиз, вақте ки шумо оиди ман, кору фаъолиятам, зиндагии ман агар шумо шунавед, шумо беҳад хурсанд ва баъзе одамон ба фикри ман ки дар ҳайрат монанд. Ва аз ҳамин сабаб ҳам дӯстони азиз, дар ҳамин комментарияҳои ҳамин видео влогам ман мехостам ки бо шумо шинос шавам ва чӣ саволҳое ки шумо доред, чӣ мехоҳед ки оиди ман донед, метавонед дар комментарияҳо гузоред. Дӯстони азиз, ва ҳарчанде ки ман вақт меёбам бекор мешавам, албатта ба ҳар яки шумо посух медиҳам. Дӯстони азиз, ба ғайр аз влог кардан, ман дар личной жизни худам бисёр корҳо дорам. Кор мекунам зиндагӣ ва дар наздикӣ бисёр навигариҳо хоҳанд шуданд, навигариҳо оиди худам. Дӯстони азиз, ва мехостам ки бо ҳар яки шумо ҳамин навигариҳоро падилитса кунам, хурсандии худро бо шумо гап занам ва ман умедворам ки дар влогҳои ояндам як влоге мекунам ки бо шумо суҳбат кунам. Дӯстони азиз, ва чӣ тавре ки гуфтам, шумо метавонед дар ҳамин влог ҳамаи саволҳои худро ба ман бидиҳед. Хайр, ҳамин тавр дӯстони азиз, ман камтарак видео кардам аз ин тамошо ва нахостам ки бисёр влог кунам, скучно мешавад. Дӯстони азиз, кам мекунем, лекин ҷойҳои аҷоибу шавқовару интересняшро. Дӯстони азиз, интизор шавед, ман намегӯям, лекин влоги навбати худ, влоги ояндаи худ боз дар бораи ана ҳамин тамошоҳои ман мешавад ба дигар давлатҳо. Ҳозир бошад ман бо шумо хайрхуш мекунам. Дӯстони азиз, умедворам ки бо влогҳои ман, бо видеои ман, бо Фирӯзас влог ҳастед. Ҳамин канали маро дастгирӣ кунед, дӯстони азиз, ва аз ҳамаи шумо миннатдорам. Саломатии худро нигоҳ доред. Чӣ тавре ки ман мешунавам, дар Тоҷикистон ҳаво беҳад гарм аст. Дар ҳавои гарм бо худ кӯлоҳ, зонтик ё ин ки шляпа пӯшед. Дӯстони азиз, саломатиро нигоҳ доред ва боз як бор ташаккури зиёд барои ҳар яки шумо. То влогҳои оянда, хайр.